Салом алейкум, салом акаса. Создан хубин телефонҳои Samsung омадагӣ дар магазини телефони якне Samsung A06 памяти 6x128 ва 4x128 расветкаи голдаш ва оли распакоира отдельный видео мекунем. Нархҳои бошад 4x128 11990 рубля, 6x128 бошад 13990 рубля. Ба расветкаи дигар намуша мешавад, ба расветкаи ин хеле сериш мешавад, сиёҳша мешавад ва иш бошад Samsung A16 якне расветкаи сабз, сиёҳ ва сериш аст силвер. Памяти 4x128 бошад 19500 рубля ва 6x128 бошад нархаш 20500 рубля дар магазини iPhone нархи имрӯза. Ёра гуфта гузаштем распаки ёра мисол ҳуй кардан телефон нишон додан дар видео дига мекунем, метонем бигзем тамошо кунем. Ё бошад модело из Чина мешавад ва из Вьетнам мешавад, вот нигакне модел из Вьетнам ва из Чин дунамуда фақат Samsung A06 фақат ай Чин мешавад. Барои заказ бошад номеро дар рӯи экран метонем заказ кунем, ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метонем ва дигар намуди моделҳо ҳаст дар витрина ва баёра бошад отдельный полный подробный шумо дар видео карда мегзарем. Ҳатман дар видео ҳатта лайк мемонед, ҳатман фикрҳои худтона дар комментария нависед. Ин якомон бошад якта Redmi Note 13 гирифтан. Памяти кадома 8x128 рубля. Инш бошад ози якомон бошад Samsung M15 гирифтан 5G ва дози активш кардесем ва бо подарка метем телефона харидорӣ мекунам. И 17000 бошад, и 18500 рубля. Кадом расветка? Расветка хе сини, да? Не сини? Сери. Расветка сериш гирифтан, расветка сериш ҳам хе мешавад. Ва якта подарка бо аст. Бигирен якта подарка. Я A15 телефон 6000 мач, 5000 не 6000 мач, камераш бошад 50 мегапиксел, ҷои зарамон Type-C, якта повербанки 10000 мача, якта хел, якта вику, якта дига. Ин бошад повербанки 10000 мача подарка. Ва шумо чӣ буромадака? Якта калонкаи чи Bear BP22 буромад. Иним хеле калонка якта дига бародар монда падаркаши шуморо метонем заказ кунем, қатъиян падаркаҳош моро он карда метонем ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон. 90 герц кор мекунад, обчет капалиш боше, ай баша ҷои зелатек сети номиш поёнда ҷои навшнукш ҳам аст да комплект толка кабел буд тағада стилоша падарка додем. Локаниша ба нархи арзон карда метонемша и тағада боша. И там стилоч холша падарка задем тағада просто так. Redmi Note 13 рӯзи ҷумъа мода стилоч хол падарка 8x128 памяти дорад, нархи бошад дар момент дар магазини iPhone 16990 рубля. Так что успетен заказ кунед, любой ҷои шаҳри Москва доставка дорем, Тоҷикистон ҳам доставка карда метонем ва официальный магазини iPhone ясона гарантия метонем. Ҷа ҳамаша нависта ясона гарантия метонем. Так что успетен заказ кунед, рақамҳо дар экран. Бо плюс подарка.